شما میخواهید خریدی فایده آور بکنید؟ پس مرحمت به مغازه بهترین. مولوی تکنیکی از برندهای جهانی با تخفیف مخصوص به همه نمودی مولهای ما. سراغ کوچه آزادی پهلوی فاکولته فیلولوژی تاجیک. مغازه بهترین. شتابید تا خریدی قلای نمایید. бинандаҳои азизу гиромӣ салом арз мекунем. маркази матбуоти вазорати корҳои дохилӣ чун барномаҳои қаблӣ шуморо бо ҳодиса ва рӯйдодҳои ҷиноятӣ ки дар кишвар ба қайд гирифта шуданд шинос менамоянд. дар студия бо шумо моҳрухсор таваллузода. мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати барнома. пешсудшуда бо 25 зарби корт ҳамсари худро ба қатл расонид. муноқишаи ҷавонон дар ноҳияи Панҷ боиси аз ҳаёт маҳрум гардидани як нафар гашт. модари фарзандбезор тифли думоҳаро бар ивази 20 000 сомонӣ фурӯхт. шарҳи ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ. низоъу муноқиша баҳсу нофаҳмӣ дар оила на танҳо мушкилоти як хонавода аст, балки мушкилоти он ҷомеаро фаро мегирад. дар шаҳри Душанбе дар натиҷаи муноқишаи оилавӣ як нафар пешсудшуда бо бераҳмии махсус ҳамсари худро бераҳмона ба қатл расонидааст. Сироҷдини Шакурӣ ин ҷинояти махсусан вазнинро шарҳ медиҳад. меҳру муҳаббат, эҳтирому ҳамдигарфаҳмӣ пояҳои асосии устувории оила ба шумор мераванд. дар акси ҳол ҷаҳлу хушунат ва рашку бадбинӣ дар бештари маврид боиси аз ҳам ҷудо гардидани оила гардида, ҳатто дар баъзан маврид ба сар задани ҷиноятҳои гӯшношунид меанҷомад. дар ҳама маврид маҳз бо хираду ақли солим метавон роҳи ҳалли мушкилотро пайдо намуд. вале мутаассифона шаҳрванд Камолов Самар Ҷалолович соли таваллудаш 1973 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе кӯчаи Ҷаббор Расулов ки барои содир намудани ҷиноятҳои қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ ва авбошӣ ба муҳлати тӯлонӣ маҳбасӣ гардидааст, мутаассифона баъди ба озодӣ баромадан даст ба ҷинояти одамкушӣ зад. гарчанде номбурда аз ҳамзистӣ бо ҳамсари худ марҳум Раҳмонова Замирахон соли таваллудаш 1972 соҳиби фарзандону набира бошанд ҳам, вале ба таври ҳамешагӣ дар миёни онҳо нофаҳмиҳои оилавӣ мавҷуд будааст. маҳз рашк ва хиёнату бадбинӣ боиси он гардид ки санаи 12 сентябри соли ҷорӣ тақрибан соати 1:20 шаб гумбаршаванда Камолов Самар қасди аз ҳаёт маҳрум сохтани ҳамсари худро кардааст. номбурда ҳангоми хоб будани ҳамсараш бо корди ошхонагӣ мусаллаҳ гашта бо зарби пайдарҳамии корд ҳамсари худро ба ҳалокат расонид. мақсади шумо аз содир кардани куштори ҳамин ҳамсартон дар чӣ буд? чӣ шумо водор кард? якам зарбаро дар кадом ҳолат ба ҳамин ҳамсартон расондем? ба аввалин зарба шумо гардани ба ҷароҳат расондем. фиғон кард, садо бировард? дар натиҷаи ташхис муайян гардид ки гумбаршаванда Камолов Самар бо як бераҳмии махсус дар қисматҳои гуногуни бадани ҳамсари худ зиёда аз 25 маротиба бо корд зарба задааст. воқеан мушоҳидаи чунин ҳолат ниҳоят даҳшатовару ҳузнангез буда, як нафари хеле дур аз ахлоқу маърифат ва раҳму шафқати инсонӣ низ ҳатто наметавонад даст ба чунин ҷинояти мудҳиш бизанад. вобаста ба ҳолати мазкур айни замон дар прокуратураи ноҳияи Синои шаҳри Душанбе тибқи талаботи моддаи 104 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда гумонбаршаванда Камолов Самар дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. дар заминаи қасд ё хусумати шахсӣ содир намудани кирдорҳои ба ҷомеа хавфнок дар таҷрибаи тафтишотӣ падидаи нав набошад ҳам иҷрои чунин амалҳои бемаърифатона ки нороҳатӣ ба миён меорад дар баробари милитсия аҳли ҷомеаро ба ташвишҳои ғайриинтизор дучор хоҳад сохт. милитсияи ноҳияи Ашт ҳамин гуна кирдори ба ҷомеа хавфноки шаҳрванд Қаҳоров Меҳроҷ Ҳошимович соли таваллудаш 1998 истиқоматкунандаи шаҳраки Шайдони ноҳияро ошкор намуд. номбурда қасдан 3 манзили истиқоматиро дар кӯчаи Маҳмудҷон Воҳидови шаҳраки Шайдони ноҳия оташ задааст.
همگی هزیم در یک جا 30 بند بود، در یک جا 80 بند. کدام مقصد خاطر می‌کنید؟ برای مقصدی که من دختره رو بند کرده بودم، شنیدم که خیشش من رو گنده کرده، از جدا کرده است. برای اون خیشش رو ترسانیدن شده. من ضرری وچی نداشتم، لیکن برای ترسانیدن شده چنین کار رو به این کار دست دادم. ضرر رسانیده به جبریده‌ها از 1500 تا 3000 سومونی را تشکیل می‌دهد. عاملی که گمان برشته قهاروف را به صدور نمودن جنایت تحریک داده است، قصد و خصومت است. به خاطر آنکه که یکی از جبریده‌ها به فاتحه خانه‌دار شویش خلل داده است، او اقدام ضرر رسانی را پیشه می‌نماید. اول برای از بین بردن شبهه نسبت خود، منزل دو ساکن محلی را که به حادثه و مناسبت اویله‌داریش علاقه‌مند نیستند، آتش زده در نوبت سوم محض خانه نفری را آتش می‌زند که برای رد شدن خواستگاریش از جانب عروس شونده مساعدت نموده است. هرچند مقصدی گمان برشده ترسانیدن بوده، به این خاطر حزم‌های در کنج حولی غرم آتش زده شدند، اما در هر سه حالت علنگه آتش به خانه استقامتی یا انشاءات‌های یاری رسان گذشته از خود ضرر مال و ملکی باقی گذاشته است. рух додани ҳодисаи ҷиноятӣ мазкур то андозае боиси паҳн гаштани овоза ва яке аз мавзӯъҳои калидӣ бобати танқиди мақомотҳои давлатӣ дар шабакаҳои интернетӣ гашта бошад ҳам, милитсияи ноҳия тавонист ҳақиқатро рӯи об барорад. бо муайян шудани шахсияти гумонбаршуда Қаҳоров Меҳроҷ Ҳошимович нисбати охирон тибқи талаботи моддаи 255 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва гумонбаршуда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. дар ноҳияи панҷи вилояти Хатлон як гурӯҳ ҷавонон барои расонидани зарари вазнин ба саломатӣ ки оқибат боиси аз ҳаёт маҳрум гардидани як нафар гардидааст, боздошт гардиданд. боздоштгардагон санаи 8 сентябри соли равон бар асари муноқиша бо чанд нафар аз сокинони ноҳияи мазкур бо корд онҳоро захмӣ намуданд. шарҳи ин ҷиноят дар гузориши Офоқи Қодириён. متاسفانه حادثه های آخر علل خصوص مناقشه های گروهی در میان مکتب بچگان و جوانان صادرشوی جنایت و عمل و کردارهای نامطلوب از طرف آنها به آن دلالت میکند که تعلیم و تربیت در مؤسسه های تعلیمی در سطح ضروری براه مانده نشده. پدر و مادران و شخصان پرستار نیز نسبت تقدیر و آینده فرزندان اکثر وقت بی‌مسئولیتی ظاهر می‌نمایند. سانه 8 سپتامبر سال روان به شعبه وزارت کارهای داخلی در ناحیه 5 خبری تلفنی وارد گشت که در ورزشگاه مرکزی ناحیه مذکور بین چند نفر جوانان و نابالغان مناقشه سر زده است که در نتیجه 3 نفر آنها به سلامتیشان جراحت‌های وزنی جسمانی برداشته به بیمارخانه انتقال داده شدند. از حساب گروهی فوری کارمندان میلیسیا به جای حادثه حاضر می‌گردند. معین کرده شد که ساکن ناحیه مذکور سنگلی سفرعلی سال تولدش 2001 در تاریخ روزی در بالا ذکر شده با مقصد قصداً رسانیدن ضرری وزین به سلامتی با همراهی رفیقانش قلندر و دولت شویف ساکنان ناحیه مذکور به بازار مرکزی ناحیه رفته از آنجا 2 عدد کارد خرد دسته‌شان چوبین را جمع به مبلغ 16 سومانی خریداری می‌نمایند و راه جانب ورزشگاه مرکزی را می‌گیرند که در کوچه لاهوتی جایگیر میباشد. هنگامی در ورزشگاه مرکزی قرار داشتنشان با شهروندان شریپوف داود خوجا سال تولدش 1999 برهانوف علیشیر سال تولدش 1999 و نابالغ کمالوف مهراب سال تولدش 2005 خورده بینشان مناقشه سر میزند. در این مورد قلندرف و دولتشویف کارت‌های با خود بردهشان را برآورده تهدیدی زدن را میکنند. سنگلی سفرعلی با کارد با خود داشتهش یک مراتبه در دست چپ و مراتبه دوم در قفس سینه شریپوف داود خوجا، یک مراتبه در زیر قبرغه برهانوف علیشیر و یک مراتبه در زیر قبرغه کمالوف مهراب زده از جای حادثه فرار میکنند. هنگامی به بیمارخانه انتقال دادن جراحت برداشتگان شریپوف داود خوجا در راه به سوی بیمارخانه به هلاکت میرسد. برهانوف علیشیر و نابالغ کمالوف مهراب به سلامتیشان جراحت‌های وزنی جسمانی برداشته در بیمارخانه بستری میباشند. نسبت گمانبران جنایت با ماده 110 قسم 3 و 237 قسم 3 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز گردیده این 3 نفر عین حال در حبس پیشگی قرار دارند. шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ашт аз боздошти зани 36-сола бо ҷурми кӯдакфурӯшӣ хабар медиҳад. ин модари фарзандбезор бар ивази 20 000 сомонӣ омода буд духтарчаи 2 моҳаи худро фурӯшад. шарҳи ин ҷинояти нанговар дар гузориши Акбар Шарифӣ.
дар рафти гузаронидани чорабиниҳои оперативӣ кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ашт далели фарзандфурӯшии ҷавонзани 36 сола истиқоматкунандаи шаҳраки шайдони ноҳияро ошкор намуданд. Бо гирифтани ахбороти оперативӣ оиди майли фурӯши духтарчаи 2 моҳа бар ивази 20 000 сомонӣ, милитсия бо ташкили харидори сунъӣ хурдсолро аз иқдоми нороҳаткунандаи модар, ки метавонист ба тақдири минбаъдаи кӯдак ва ҳаёту саломатии ӯ таъсир гузорад, пешгирӣ намуд. Мақсади гумонбаршуда ба даст овардани маблағи пулӣ аст ва бо ҳамин хотир хурдсолро бо ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсият, шаҳодатномаи таваллуд бар ивази 20 000 сомонӣ ба фурӯш бароварда, як қисми маблағ 7 000 сомониро гирифта мебоист пас аз фарзандашро ба номи харидор гузаронидан боқимонда 13 000 сомониро гирад. Дар ҳолати идорашавандаи оперативӣ ҳаракатҳои ҷиноятии гумонбаршуда зери назорат қарор гирифта, бо ошкор шудани кирдори ҷиноятӣ ва тасдиқи он нисбаташ тибқи талаботи моддаи 167 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. кормандони раёсати кофтгоҳи ҷиноятӣ зимни коркарди ахбороти оперативӣ ҳолатҳои ба муомилот баровардани дорувории Мидаксро ба иҷозатномаи махсуси Тайбон ошкор намуданд. Маврид ба зикр аст, ки Мидакс ин дорувории қатраҳои чашмӣ мебошад ва онро дар дорухонаҳо танҳо бо дорухати табиб ба фурӯш мебароранд. ин дору дар таркиби худ тропикамид дошта бо гурӯҳи моддаҳои сахттаъсири мадҳушкунанда дохил мешавад. ҳангоми ба бинӣ чаконидани нафарони истеъмолкунанда аз ақл бегона шуда оқибат ба маризӣ оварда мерасонад ва истеъмоли доимии доруи мазкур инсонро ба он вобаста менамояд. баъдан нафарони пойбанди ин дору дигар барои пайдо намудани он ба ҳар роҳу восита мехоҳанд маблағ ба даст оварда аз он истифода баранд. зимни санҷиш дар дорухонаи Шаҳрванд Ғоибов Диловар соли таваллудаш 1994 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе ба мушоҳида расид, ки ҳатто ноболиғон аз чунин намуди доруворӣ харидорӣ карда истеъмол мекунанд. вобаста ба ин ҳолат нисбати фурӯшандаи дорухона Ғоибов Диловар протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда чораандешӣ карда шуд. бо пешниҳоди ин матлаб аз фурӯшандагони дорухонаҳо низ талаб карда мешавад, ки нисбати ин битаваҷҷӯҳ набошанд ва танҳо он нафароне ки иҷозати табибонро доранд ба онҳо фурӯхта шаванд. милитсияи ноҳияи 5 гумонбари ҷиноятҳои дуздии телефонҳои мобилӣ ва маҳсулотҳои хӯроквории сокинони ноҳияи мазкурро боздошт намуд. ин чапдаст пеш бо ҷурми дуздии маҳбасӣ гардида бошад ҳам боз такроран даст ба дуздӣ задааст. маълумоти бештар дар гузориши навбатӣ. дар асоси аризаи сокинони ноҳияи 5 оиди аз манзилҳои истиқоматиашон аз ҷониби шахсони номаълум дуздида шудани маводҳои ғизоӣ аз қабили писта, биринҷ, равған, 2 адад телефони мобилии тамғаи айфон ва Samsung G2 ва дигар ашёҳои рӯзгорашон кормандони милитсия ҳангоми доир намудани як қатор корҳои фавриву ҷустуҷӯӣ як нафар сокини ноҳияи мазкурро, ки пеш бо ҷурми дуздӣ суд шудаасту такроран даст ба тасарруфи молу мулки мардум задааст, дастгир намуданд. Шаҳрванд Назаров Дилшод соли таваллудаш 1984 сокини ноҳияи 5 дар 5 ҳолати ҷинояти дуздӣ гумонбар дониста мешавад ва зарари расонидааш ба шаҳрвандон 3500 сомониро ташкил медиҳад. Айна афозот шидем, боз 10 моҳ пас бо ба ҳамин кор даст задем. Ами сабаби даст доштантон дар дуздӣ дар чи аст? Ами таяки сабаб хел шидем. Дуздӣ хел бад одат шида. нисбати Назаров Дилшод бо моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида тафтишот идома дорад. муносибат ба муҳити атроф ва олами ҳайвоноту наботот аз ҳар як шаҳрванд масъулияти баланди шаҳрвандиро тақозо мекунад. бо мақсади муҳофизати гиёҳу растаниҳои нодир ва ҳайвоноте ки дар китоби сурх дохил шудаанд, кормандони раёсати экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ ба таври шабонарӯзӣ хизматбарӣ менамоянд. новобаста аз корҳои фаҳмондадиҳӣ дар ҷомеа нафароне ҳастанд, ки барои даромади муфт теша ба решаи табиат мезананд. дар натиҷаи доир намудани чорабинии оперативии мақсаднок аз ҷониби кормандони раёсати мазкур шаби 12 сентябри соли равон интиқоли ғайриқонунии миқдори махсусан калони тухми растании камол ошкор гардида пешгирӣ карда шуд.
воситаи нақлиёти тамғаи хундай портер рақами қайди давлатияш 7923DD03 ки таҳти идораи шаҳрванд Салимов Манучер соли таваллудаш 1993 сокини ноҳияи Данғара қарор дошт, аз тарафи кормандони раёсати экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ дар минтақаи Кӯлоб боздошт гардида, аз бордони автомашина 60 халта тухми гиёҳи камол ки наздики 500 килограммро ташкил медиҳад дарёфт ва мусодира гардид. Ошкор гардид ки маводҳои мусодирашуда ба шаҳрванд Яқубов Дусмурод соли таваллудаш 1997 сокини ноҳияи Данғара тааллуқ дошта, ном бурда маводи мазкурро аз кӯҳу саҳро ва талу теппаҳои ноҳияи Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатулон ҷамъоварӣ намуда, бо ин амалаш ба табиати кишвар зарари калон ворид намуда, бар зами ин мехост аз ин ҳисоб даромади муфт ба даст биёрад. Вобаста ба ҳолати мазкур маводҳои зарурӣ тартиб дода шуда, таҳқиқи он идома дорад. ҳамҷиёрони азиз, инҷо бо шумо хайру хуш намуда бароятон оромию осудагӣ ва тансиятиву хотирҷамъиро таманно мекунем. Хайр. Компания мировой кондиционерной промышленности «Гри» – это, в первую очередь, современные технологии и высокое качество сборки, низкий уровень шума, компактные размеры и простота монтажа делают этот кондиционер одной из лучших сплит-систем для дома и офиса. Качество не должно стоить дорого. Вся информация на сайте. Товар сертифицирован, услуги лицензированы.